Силкаи сарпарасти муддакамин-тарин закрепить кадаги як X дастгирӣ кунем. Чаҷон ма имшава маст миём мара ҳечи нагӯ хима ҷидо шидам фидо шидам дар ғамию брато мара маст кунен то ғамонен гирья кунам ки дилам пури дардай мехӯрам ғамию май зада пеши чашмошум неки худаш май задам кад худша дида ба ёд миёрам гапоира вадам кад румолдози берумолум косметикаи руда гап нест ту уже донишҷӯӣ ай давраи мактаб нест ки ма ошиқ бошам ба чоркаяи румол кашолат ки ма ошиқ бошам ба ҳусне худо додад гузаш давре ки да парта да бари ма бошини ҳозир мебинам да партаи пеши мошини чи просто акахонтай и просто дарс мебарад чихе боварат кунам рӯи даст мебарад телефон пури селфи квартира пури падарка нагӯ ка хоҳар падарка каде барам модарда байни мо тамом неда ту тамом да ман неҳоли рашк мара маи мекарда ту мегаштай солим давай ма ранги бегона наместам таги дома имшам аз мешам пешин миём ё бобро ё метро ҷавоб тайёр ки ба саволе чӣ ба ошиқ кардим чӣ ба обха ваъда додӣ вақте намонди қатим бисёр саволай дилда бисёр ҷавоб тайёр ки ма рафтам чанд сад грамми дига мезанам ба ёдида дига як шишам асту намекуна и айби ман нест касое дӯста доштан дӯстдоришон қадима нест ман уже ҳар шав мастам ҳар шав заёб дорум як дили чок дорум дар дору шишқи пок дорум тоқатира дорум бад ма тира чихе сар битам порат саратам дарум каярақам ты зарам ты ай ма халосӣ хоҳӣ ё бикаш ма ё ки бигрез не ки ма имшаб миём барменти ма да бирез ма маста таи донтум ҷавоб бите телефон ма маҷбурум на ки бибрум хунолуд на ки дастон ма имшаб раме надорум на ба ту на ба худам на ай марги ту метарсам на ай тирмаи худам ох ты шайтон имшаб мачаки ту мара намекуна ором ма да таги дом наместам ту мебро ё ма медром бобро хубай ма бадром безе мешакорамон бобро ба фойдаи худат бобро рӯпарум бес бугу дуруғум гуфти бугу ака хона нест бугу ки ишқи нафта бугу ки рӯзу шабда ба ёди ё мегзарони бугу ту мара дафша бугу беҳуда ма истодаи қавақ дил додам бугу да дил нисбати ма дига меҳре намонда бугу ҳама шаросша баги хана ки дил ма мумкин баъди ҳақиқатай саробот кунам манзил ма бугу ҳама шаросша ки ма нақшай набикашам неки рост дига ма наметонам дира бабахшам ту зади ханҷари теза ки марам қас мегирам натарс ту вардор сахта бояд ки ма тарс бигирам ту ай шапалоқ натарс ай дарди се минута бояд ма битарсам ай дарде пайдоши дурунда рӯи дарди дури дарди хиёнат бозам ай натарс ма намезанам тура худо бизана ту ба шапалоқи ма гирья кунӣ ва дилат мона значит зури ма намераса ту да шонам беқадре дига баре поша боз ба рафторош дига да назари ту наметова расми гулош ҷоеда ки гулои живой миёран ҳар рӯзу барои ту шаши козер амма простой туз и дунё ранги ту хушрӯ ба худ бисёр дора не ки ёхи ҳар як гул бо бӯи худша дора ба шабакаҳои иҷтимоии мо обуна шавед то ки аз ҳама навигариҳои мо бохабар бошед. Шонем 3